мо барона наметонем хат зада ва бигустатра мо хат мезанем ки шон ҳамавақт якмай Нави KMC ва бародаро ҳамчун Марио ҳамчун репер не. салому алайкум бародаро, салому алайкум подписчикони Репортал ва касоне ки моро тамошо мекунанд. Салом ба ҳама ва бародаро, мақсад ай имрӯза видеомон муроҷиат ба Нави KMC ё да гапҳои Нави KMC ҷавоба, яъне ки ноз як чанд рӯз пеши Нави KMC меҳмони нохонда рафта буд офисшон ва якҷоя вай кадан меҳмони нохонда кадан, барнома кадан ва дар оҷа Нави KMC оиди реп аналитикае ки мо имрӯзо мекунем ҳар ҳафта рӯзои якшанбе тайёрш мекунем, душанбе дар сайти Репортал мепартоем. Оиди ҳавай норозигӣ кадану ва гуфтанд ки ҳамун чиз дурӯғае ва бо баъзе гапҳо реп аналитикатон дурӯғае. Не, серьёзно дурӯғае. Чётко ҳисоб намекунем. Ма анализ кардам. Салому алайкум акай Наврӯз. Ман имрӯз ҳамчун Марио, ҳамчун репер Неву, ҳамчун коргари Репортал ана шумода гуфтанем нами гапҳоро ки акай Наврӯз ана ай ҳамун чизе ки шумо розӣ нестен, мақсад ай ҳамун реп аналитикое ки мо кардагем то ирӯз фақат 3 моҳи охираш, яъне 3 моҳаи охирша ҳамаша чотоша ма дорум қатъи скриншотҳои канал, скриншотҳои Инстаграм, ҳамаша чотош дамҷа ҳастай. Ай кадом ятай ҳам ва агар ки шумо розӣ набошен, мо метавонем ҳамура исбот кунем ки дар куҷо ки чанд қадар просмотр гирифта буда ва ҳамура мо чӣ хел ҳисоб кардем ва чӣ гуна балл баровардем ҳавайда. 3 моҳаи охирша ман метавонам исбот кунам, барои ки ҳами реп аналитикара 3 моҳи охир ҳамура ман пеш бурдестам. Ба ҳамин хотир ман хостам ки шумода бафаҳмонам ки чӣ хел мо ҳисоб мекунем реп аналитикара ва уҷа баъзе гапҳоро гуфтаген, мақсад ки барона да уҷа нанависен как репер ҳисоб намехӯра, ана бигустатра навистен ки вай гуфтен ки вай блогерай намешава. ана ин чиза мо ба инобат гирифтем ва раҳмат ки ҳам чиза мо да гуфтен, лекин мо барона наметонем хат зада, барои ки барон 100% бигем да Инстаграмаш репоша мехона, да Ютубаш репоша мехона, мепартоя ва бигустатра мо хат мезанем ай реп аналитика, барои ки раҳмат шумода ки мақсад ҳами пешниҳода мода кардем ва бигустатра мо хат мезанем ай сабаби ки фақат видеоҳои блогерӣ мекуна, яъне фақат видеои мекуна ки вай реп да алоқамандӣ надора, лекин бигустатра ҳамон вақте ҳисоб мекунем ки реп партофтагиай ва дар як ҳафта ҳамура мо ҳисоб мекунем ки чанд қадар просмотр гирифтагиай, яъне ки агар ки бигустатра реп бихона партоя моро ҳисоб мекунем, а барона боша ҳамаша ҳисоб мекунем, барои ки 100% дар Инстаграмшам пешравӣ мекунад. Барон ҳатто фақат ба як Инстаграмаш ҷои якма мегира ва биёед ниҷа шумода бафаҳмонем ки мо чӣ хел ҳисоб мекунем ҳамин чиза. Баъдан бо як чанд гапи дига шумода Нави KMC. Хоб шумо мегӯед ки мисол баъзе видеоро ҳисоб намекунем исрӯзо, барои чи мо иминам видеоро рӯзи якшанбе кардем, барои ки якшанбе неми вақт мешава, бегаҳ мешава, маҳкам мекунем просмотрҳои гирифтагии шуморо, подписчикҳои гирифтагии шуморо маҳкам мекунем, ҳисоб мекунем, шаву тайёр мекунем видеоро, рӯзи душанбе мегирем мепартоемша. Шумо дар ин ҳафта чӣ хел просмотр гирифтен, чанд қа подписчик гирифтен ва чӣ хел мо ҳамира балқати ҳисоб мекунем, озӣ мефаҳмонам шумода. Хоб ана видео партофтаген да ин ҳафта сета, яташ Нави KMC модари фарзанди ғариб, яташ Нави KMC биё маош мекунам, ятаи дигаш треки нав биё маош мекунам, иш видеои иш трекай ва Нави KMC як моҳи тоқагӣ и уже ҳисоб намехӯра, барои чи, барои ки уже иҷа неделя назад навистагиай. Айнаи Нави KMC треки биё маош мекунам видео кардаген и уже 6 дена ина мирӯз ҳами видео меброя, мумкин ки шумо успет кунем бинем саат 12 нагзашта тамошо кунем канали Нави KMC будроин, ҳамуҷа 6 ден навистагиай, барои ки 6 рӯз мисол як ҳафта инаро ҳисоб мекунем, вақте ки неделя шид ура уже ҳисоб карда наметонем, мо ҳам мухмон якшанбе ба якшанбе ҳисоб мекунем. шумо яъне дар ин ҳафта 3 та видео партофтаген, ин 3 видеои шуморо чӣ хел ҳисоб мекунем? Хоб 32000 гирифтагиай, 96000 гирифтагиай, 22000 гирифтагиай. Хоб 32000 22 96 150000 просмотри ромна мешава. ана
150,000 просмотра мо чихе ба чи зарб мезанем, чихе балқати мебуроримша. У ҳафта подписчикои шумо буд 55,200 подписчик. Ва и ҳафта ина чихеле ки мебинем 57,500 подписчикай. Ана ай 57,500 подписчик 55,200 чахат бизанем агар подписчикои шумо мешавад 2300 подписчик шумо дар як ҳафта ҷамъ кардагин. Хоб 2300 подписчик ки ҷамъ кардин, ана ки просмотра ба подписчик зарб мезанем ва ҳамун зарба бо тақсими 100,000 мекунем. Мисол 2300 подписчика ба 150,000 просмотр зарб мезанем ва ҳамура бо тақсими 100,000 мекунем. Итог мебурояд 3450 балл. Яъне фақат ютуби шумо 3450 балл гирифт. Ина шумо метавонед уже пага да аналитика бағалтену бинин уже ма балтона пешаки гуфтум ки а ютуб 3450 балл мегирем. Мо ҳамихе ҳисоб мекунем. Ва инстаграм ҳам ҳамихе бисёриҳо меган чи ба инстаграм моро ҳисоб намекунем, барои ки инстаграмтон фақат суратай тамом. Сурата намешава ҳисоб карда. Сурат просмотр намебурора ку лайк мебурора ки чӣ қадар лайк гирифтагиай. Ана видео агар боша видеора мешава ҳисоб карда. Видеое ки чанд қайки просмотр гирифт, ана мура ба подписчикое ки чанд қайки шумо дар инстаграм дар як ҳафта ҷамъ кардагин, ҳамура зарб мезанем, баъдан ба 100,000 тақсимиш мекунем ва мебурояд баллаш. Хоб баллои имрӯзаи шумо, баллои пагангие ки мебурояд шумо 3450 балл а ютуб меша. Ва ба кадом ҳамон аналитикое ки шумо розӣ нестен, ман медонистам ки як рӯз не як рӯз ҳам хеле проблемо мешава ва боло меган ки шикоят кардистан. Ба ҳамин хотир 3 моҳе ки ма дар репортал кор кардистам, ҳамаша гирифтам отчётома мондагиам, метавонам любойша отчёт биспорам, скринои ютуб ва скринои инстаграм ҳамаш ҳаста яка. Ва раҳмат барои пешниҳоди бигустатр. Хатиш задем ай рӯз иборатан, ай ҳамин рӯз ҳисобиш намекунем бигустатра да реп аналитика. Ва як чизи дига ба бародарое ки меган ки шон ҳама вақт якмай, барои чи шона да якм намондем бародаро. Ира ма ай пеши худам гирифта дар ҷои якм наменависам шонемсира ё дар ҷои даҳум наменависам шонемсира. Яъне шонемсира агар ки видео партов дар як ҳафта якта ҳамура ҳисоб мекунем чӣ қадар просмотр, чӣ қадар подписчика гирифт, мегирем менависемша фалон ҷора мегира, ҳамон ҷора метиемша. Ва боҷа як гапи дигае ки агар ки дар ҳолате ки видеои шумо просмотр мегираву не ки шумо подписчик ҷамъ намекунед, ӯ ҳисоб карда намешава, барои ки ман просмотра ба чӣ зарб бизанам, ба ҳеҷ чӣ зарб задаш намеша ку. Масалан агар ки 1000 подписчика 1000 просмотр гирифтӣ, баъдан мешава ва ягон балоша ҳисоб карда зарба тақсимш карда. Агар просмотр гирифтиву подписчик нагирифтӣ намешава, ё подписчик гирифтиву просмотр нагирифтӣ, ура ягон зарба тақсим карда намешава, балша бироварда намешава. Яъне бояд ҳам просмотр бигирӣ дар як ҳафта, ҳам подписчик бигирӣ дар як ҳафта, баъд мешава. Ва барои ҳамун бародарое ки меган ки чӣ ба шонемсира даҳумда мемонед ё ҳафтумда мемонед, ай сабабе ки шонемси дар як ҳафта як трек мебурора ё як видео мебурора ки мисол 50,000 ва 50,000 ша ҳисоб мекунем хати подписчикое ки ҷамъ кардагиай, мегирем зарбу тақсимш мекунем, вообще мебурояд баллаш. Ба ҳамин хотир мисол шонемси як хел вақто дар ҷои ҳафтума, як хел вақто дар ҷои якам. Хоб ба бародарое ки меган ки чӣ ба фалон репер нестай, чӣ ба фалон репер нестай, бародаро узри зиёд ай ҳаматон, ман чӣ хеле ки гуфтестамтон, ман нав 3 моҳ шид кор кардистам ба ҳамун реперое ки буд дар ҳамин списка, фақат ҳамвора ҳисоб мекардем. Яъне дар байн мо фақат кия дровардем, тупойс ё гена дровардем дар байн, гирифтем ҳисобш кардем мондем. Баъд бисёриҳо менависанд ки ҳами инами одамоеро ки озма дар инҷа навистагим, бисёриҳо менависанд ки ҳамёрам ҷокнен. МС Зафар, ма поиск додум ютубда, дидум репои нағзам мехуна бародар ва подписчикои нағзам дора, просмотрои нағзам дора. МС Зафара меган ҷокнен. Ленда меган ҷокнен. Ленда мо то ҳами нидавнара ҳисоб мекардем, ҷо намегирифт, барои ки ӯ вақт просмотрош камтарак буд. Аҳозе ки бисёр шидагиай, мешава ки қатъи ё муқоиса куниву ҷо бити. Ленда уже аллакай ҷо кардем. Фирик МС-ра меган ҷо кун. Фирик МС-рам дидем хай просмотрош созай, подписчикош созай, иам ҷо мекунем. МС Сура нафаре ки миллион просмотр дорад дар ана ютуб, иам ҷо мекунем. Кештиҷи не бародарора ай сипас ҷо мекунем, ҳисоб мекунем кадомиш ҷо гирифт, хушо мекунем. Ва барои чӣ ман гапора гуфтум, ҳамун репероеро ки шумо медонед ки просмотрош бисёрай, подписчикош бисёрай, яъне активнияй, шумо мода пешниҳод кунед дар ҳамун комментария дар ягон ҷо, мо бигирем дар инҷа
бинависемшон ва ҳар ҳафта ҳисоб-китоб кунем. Чӣ хел мо мефаҳмем мақсад подписчикои ҳафташ чанд қабуд, подписчикои ҳафташ чанд қабуд? Ҳар якташамо скриншот мекунем. Масалан, ай рӯзи якшанбе ма ҳозир ҳар як репера ки ҳисоб мекунам, скриншотшон мекунам, мемонам дар иҷа ва ҳафтаи дига ки ҳисоб карда нишидам, ин скриншотҳоро мебинам ки масалан фалон подписчик дошт, ба ин ҳафташ муқоиса мекунам, баъд тарҳаш мекунам, мебинам ки чанд қадар просмотр дар як ҳафта гирифта, чанд қадар подписчик дар як ҳафта гирифт. خب نوی کمسی برادر رحمت برای پیشنهادی BIG و رحمت برای که گفتن اجرا общем обновить کنین ریسپیس کارا مینادور ای و برای اگر که شکایت داشته باشین که مثلا نیجاش خطا نه ویدیو مون حساب نکردین و حساب نکردین 3 ماه آرشیو دستی ماده هست. اگر ای 3 ماه پیش باشه او را اثبات کردن نمیتونیم برای که وقت ما نبودیم. اگر که همین 3 ماه اخیر دا باشه اثباتش کردن میتونیم. شما مراجعت کنیم و با جون دیر شما دا اثبات میکنیم که 3 ماه اخیر چه همه چیز حقیقت بود یا که نبود. خب اینقدر گپ بود نشاطی رپ آنالیتیکایی که نوی کمسی شکایت کردم و ما میگم که من همچون یک کاریگرم چون معروف همین چیزا شما دا گفته استم نوی کمسی و برادرو همچون ماریو همچون رپر نه. زنده و سلامت باشین. کدام که یگان پیشنهاد داره اویدی همین رپ آنالیتیکا مرحمت انتظاریم. رحمت که ما را بفهمین نوی کمسی یگان شکایت باشه مرحمت پیشنهاد کنین ما شما دا چطور میسپاریم 3 ماه اخیر شه. رحمت که ما را میفهمین. رمضان هر یک تایی ما و شما مبارک باشد. خدا به همه ما صبر قوت بده. زنده باشه برادرم. و با هم یک چیز دیگه یادتون برامد اگر خواهید 20 سامون کار کردن با رقمای زیر ویدیو بده مراجعت کنین. شما دا میفهمونن که چه باید 20 سامون کار کرد. رحمت زنده باشه همه کسا.